ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қазоқистон аллакай парвозҳо барқарор шудагӣ ҳастай. ҳар кас ба хоҳиши худаш дар ҳамин бозиҳо метавона иштирок кунад. Имсол таваллудои соли 1994 то 2003 даъват мекунам ба хизмати ҳарбӣ. Салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувории Даво мебошад. Ширкати Даво ба шумо доруҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар доруҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо оиди супоридани тест дар Федератсияи Россия барои ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданд. Бисёре аз нафарҳо савол додагӣ ҳастанд ва дар ин бора мо камтар суҳбат мегзаронем. нозукиҳошам айни ҳол ба шумо мефаҳмонем ки баъзаи нафарҳо дар Федератсияи Россия дар ягон фирма ёки дар ҷое кор мекунанд ва аз ҷониби фирма ёки аз ҷониби ҳамун ҷои коршон ба ӯ шахсиятҳо дар вақти омаданашон пешниҳод мекунанд ки аз дохили корхона тест гузашта мешавад. вале дар вақти омадан дар таможни дар аэропорт шуморо қабул намекунанд ана ҳамун тестере ки дар дохили корхонатон супоридагӣ ҳастен ё ки ба воситаи ягон шиностон ҳамун теста ба даст овардагӣ ҳастен. танҳо дар аэропорти Домодедово бояд тест биспорен шумо ва агар ки ғайр аз аэропорти Домодедово мисол мегирем, агар дар Жуковский боша ана ҳамун билети шумо дар аэропорти Жуковский ҳам тест қабул намекунанд, яъне ки тест супорида намешавад дар ӯ аэропорт. ва чӣ гуна проверка мекунанд? вақте ки шумо дар аэропорти Домодедово мерен тест месупорену миёен ба Жуковскира, баъд дар уҷа ана ҳамун ҳуҷҷат, яъне ки варақае ки дар шумо метиҳанд штрихкод дора, ӯра проверка мекунанд ва таги штрихкодашда рақами телефон навистагӣ. аммо рақамҳои телефон дар ҳуҷҷатҳои фалшивиш нестай, яъне бисёри нафарҳо ба воситаи қаллобӣ бигем ҳамун ҳуҷҷата ба даст меёранд. вақте ки аз таможни гузаштанӣ мешаванд, тестшона проверка мекунанд, дар таги штрихкодаш рақами телефон надора. рақами телефон барои ҳамин ҳастае ки вақте ки проверка мекунанд ҳамун рақамода занг зада мепурсанд ки оё ҳамин шаҳрванд рафта тест супоридагӣ ба дар ҳақиқат ё ин ки не. ба ҳамин хотир гуфтанӣ ҳастам ки бародарони азиз, дар аэропорти Жуковский тест супорида намешавад ва агар ки аз ягон ҷойҳои қаллобӣ шумо ба даст овардагирам бошен, шуморо мегардонанд, аз рейсон атминид мешен ва танҳо дар аэропорти Домодедово тест қабул мекунанд ва супорида мешавад. акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. бо диққат гӯш кунед то ки ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Абудаби нависад: салом алейкум акаи Сорбон, дар бораи розыгриш ягон мнение дорен? оё рост аст ё ин ки мардум фиребкунӣ? илтимос ака бихон ҷавоб битен. бародари азиз, дар ин бора ман аввалан гуфтанем ки ҳар кас ба хоҳиши худаш дар ҳамин бозиҳо метавона иштирок кунад. мисол агар ман шахсан худам розыгриш бигзаронам ё ки конкурс бигзаронам, ягонтаи шуморо ман маҷбур намекунам ки дар ҳамин бозӣ иштирок кунед, яъне ки ҳар кас ба хоҳиши худаш дар ӯ бозӣ иштирок мекунад ва оиди фиреб ё ки рост буданашон ҳастаи нафарҳое ки мумкин фиреб кунанд ва боз ҳастанд нафарҳое ки бозишона честни мегзаронанд. мақсади гап ки шуморо ҳеҷ кас маҷбур намекунад ки иштирок кунед ё ки бозӣ кунед. як каси дигар нависад: акаи Сорбон, ассалому алейкум, ака метавонем через Қазоқистон ба Россия равем бе гражданинҳо? мутаассифона намешавад. байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қазоқистон аллакай парвозҳо барқарор шудагӣ ҳастай, лекин танҳо байни ҳамин ду давлат шаҳрвандои дохилиш метавонанд ки рафту омад кунанд. мисол ба воситаи шаҳри сеюм шумо наметавонед ки сафар кунед через Қазоқистон бирен ба Россия, ин гуна иҷозат нест.
усмон мирзоев нависад: салом акай Сорбон, бигӯед ҳами аблаваи мард айкай сар мешавад ва кадом число тамом мешавад? 27 марда фармонаш меброяд ва 27 майда ба анҷом мерасад. Лайф нависад: акай Сорбон ҷавоб тен, магистратура хонданӣ дорад, хизмат қапидан мебаранд, намебаранд дар ҳолате ки таҳсил мекунанд. Пештар агар бигирем вақте ки магистратура мехондан аз хизмат озод мешиданд ва айни ҳол бигирем агар баъде ки буд мекунанд ҳамин магистрашона мераванд 1 сол хизмат мекунанд. Нот 8 нависад: салом брат, меган через Беларусия рафтестиян, ҳозир мардумаи Тоҷикистон и ғайриқонунӣ мешавад? Ҷавоб медодӣ пешакӣ раҳмат. Бале, и ғайриқонунӣ мешавад, чунки айни ҳол ҷумҳурии Тоҷикистон ба Беларусия парвозҳои худша барқарор кардагӣ нестад ва мо дирӯз қайд кардем ки агар нафарое ки марзи Беларусияро ғайриқонунӣ убур карда ба Федератсияи Россия дохил шудагиянд, то ҳатто метавонад ки нисбати ӯ шахсиятҳо парвандаи ҷиноятӣ Федератсияи Россия кушода кунад. Киромҷон нависад: мешавад ки рекламаро камтар кунем блогеро? Мутаассифона намешавад бародар, чунки рекламаи манбаи даромади мо. Нозимов нависад: камтар гап зан, ку аз чандсола то чандсолара мебаранд, яъне ки ба хизмата дар назар дора. Бо қарори раиси ҷумҳурии Тоҷикистон имсол таваллудои соли 1994 то 2003 даъват мекунанд ба хизмати ҳарбӣ, вале дар иҷа моҳҳошам ба назар мегиранд ки мисол мегирем агар таваллуди 2003 моҳҳош нараса, агар ба 18 расидагӣ набошад вай озод ҳастад, ё ки 94 аллакай 28 шидагӣ бошад вайам низ озод ҳастад. Як каси дигар нависад: салом акай Сорбон, як суола 10 бор шид менависем, ҷавоб наметиҳед, чӣ ба ё ки кадомеро буфоратон комментҳои ҳамуро мехонед, да суолшон ҷавоб метиҳед. суоли ма ҷавоб тен, мигратсионкама гум кардагӣ мака мешава брамай ФМС ва санавид кадай ё не камтар маълумот медоден? илтимос пешакӣ раҳмат. Барои вастанавид кардани и шумо ба ФМС ҳамун минтақатон ё ки муроҷиат мекунед ё ки ба аэропорт мерен, намояндаҳои ширкати ватании хидмон, ширкати Somon Air, ҳамҷода муроҷиат мекунед, кори шуморо буд мекунанд. Саидов нависад: салом алейкум акай Сорбон, канали ютубро дар хориҷ, яъне дар рақами хориҷӣ регистратсия кардагӣ бошанду фаъолияти худашро дар Тоҷикистон идома диҳанд, андоз месупоранд ё дар Тоҷикистон бо рақами Тоҷикистон регистратсия карда фаъолияташро дар хориҷ идома диҳанд, андоз месупоранд. Албатта дар ҳар ҷое ки набошанд, ба ҳар рақаме ки кушодагӣ набошанд, агар ҳатмияи андоз супориданаш ва дар ҳолати андоз наспоридани шумо анаму компанияи Google худаш аз сумаи шумо 24% мегирад. Дар ҳоле ки шумо агар ба хоҳиши хитон мерен, ҳуҷҷатгузорӣ мекунен, андоз месупорен 6% ва дар ҳоле ки саркашӣ мекунен аз супоридани андоз, дар ин ҳолат 24% аму Google худаш мегирад сумтона. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад, дар комментария саволотона бинависен. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.